чун роҳбар дар охири сол таъин шудам, хело ҳам мушкил буд. Неки чӣ хел ки гуфтем, ҳама тарафа, ҳама каса даста ҷамъона кор кардем. озмунои фурӯғсӯби доноида аз байни минтақавӣ барои ноҳиявира 6 нафар буданд. аз 6 нафар 1 нафар хонандаи фаъол мон ки ҳама вақт бечора сарш аз китоб намебардорад. хоб чӣ хел ки вай мегӯянд, хай роҳбарӣ мушкилот бисёр дорад. Неки ба ҳар ҳол дастгирӣ ки мекунам, ҳама тарафа мана омӯзгорон бечаро дар рухсати меҳнатиам бошанд, ҳар рӯз дар бари ман ҳастанд. ифтихорнома аз омӯзгороам ҳастанд. хоб медалҳо бошад аз хонандаам, аз бозиҳои варзишӣ, шохмотбозӣ, волейбол, баскетбол, дастаи футболбоз, футболбозони беҳтаринам дорем хонандаомо. асосан ман зане ҳастам ки хай ба осонӣ шикаст намехӯраму ҳам ба шикаст хӯрданам чӣ хел мегӯям гардан каҷ намекунам, аҳамият намедиҳам. ман кори ҳаррӯза, чӣ хел ки кори давлат ҳаррӯза кор гуфта реҷаи рӯзу реҷаи кор, реҷаи зиндагӣ кашида мемонам. ба ҳамон кашидагиам зина ба зина, қадам ба қадам рафта меравам. аз аввал мо ҳами дар оила ҳами хел ҳастем. ҳам мехонем, ҳам бекор намемонем, намемонанд ҳам падарам, ҳам модарам. модарам агар илм омӯхта бошанд, падарам ба мо касб ҳунар омӯхтаанд. ҳамин хонаҳое ки сохтаем, замин назди ҳавлигии худи машаққати хондану меҳнат кардан аст. баъд аз он хай падару модарам ёрдам карданд. дар оянда агар бар дигар касам агар суханои ман рафта расад, якум дараҷа дар одам, худи одам бояд як мақсад дошта бошад ки дар ҳамин дунё барои чӣ таваллуд шудааст. одамое ки дар баротон бошанд ки шикаст хӯрданда, як лаҳза фикри бад карданда ҷо натиҳам, инам муваққатан аз як гузариш аст, мегузарад меравад. ҳозира замона чӣ хеле шудааст ки ҷавонон бисёр аксариятшон хай аз масъул будан, аз вай кардан саркашӣ мекунанд. роҳи осонашро ёфтаанд ки хай нашуд, хай намешавад, дигар дута калима доранд, баъд хай дигар чӣ кор мекунӣ, дар гарданаш маҷбурӣ кашол шуда нашад. имрӯз гуфти урсо крыша есть на голове, дута гуда қатӣ дар нима роҳ нестем. агар оли ба фикри ман намехондам, дохил намешудам, на замин ҷудо мешуд, на хона медоштем, оли хонаи падару модар мешидем ду гуда қатӣ як кунҷакда. тавсияи ман ба занҳое ки хоб дар нима роҳанд, хоб айни ҳол мисол дар хонаи падару модарам бо фарзандошон асос роҳ афтода нашаванд.